ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 3 майи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. нархҳо ҳамагӣ аз 45 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонагаҳои фурӯшӣ бо нархи 180 000 сомонӣ, се хонага бо нархи 240 000 сомонӣ. ҳардуи ҳамин хонаҳо як кредит метиҳанд. ду хонага дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва квартираи фурӯшӣ дар рӯ барои бозори Саховати шаҳри Душанбе, инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар Калхози Россияи шаҳри Душанбе ва маркази хизматрасонии фурӯшӣ ҳам дар имрӯза навормон ҳаст. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, хонаи кредит ҳам дар ҳамин рӯза навормон ҳаст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ ки кредит ҳам метиҳанд дар ноҳияи Рӯдакӣ. айни замон сохмон рафтез дар дуи мошина қарор дорад. сохмон худи бино бояд аз 6 ошона иборат шавад. аз 1 то 6 ошонаи хонаи фурӯшӣ ҳаст. дӯстони азиз, сохмон дар ноҳияи Рӯдакӣ назди фабрикада ҷойгир аст. харидор метавонад ки 60% маблағро супорад, боқӣ монда маблағро кам-кам то дом буд шавия, яъне дар давоми сохмон супоридан гирад. дӯстони азиз, ҳамхари варианти кредит ҳам ҳаст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақаме ки охираш 4499 мебошад. WhatsApp доранд. ва чӣ варианти хонаҳо ҳаст дӯстони азиз? ҳама хонаҳо дар ҳамин бино духонагау сехонага мебошанд. духонагааш бо масоҳати 48-55 метри квадратӣ, сехонагааш бо масоҳати 70 метри квадратӣ. духонагааш аз 1 то 4 ошона 185 000 сомонӣ мебошад. сехонагааш аз 1 то 5 ошона 240 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони гиромӣ, занг занед, пурсон шавед. албатта ки агар ошона баландтар шудан гирад, нархи хона арзонтар шудан мегирад. барои ҳамин чӣ саволе ки доред, ба рақамҳои барои тамос занг занед, пурсон шавед. ва боз хотиррасон мекунем ки ширкати сохмонӣ мегӯяд ки сохмон дар муддати 8-9 моҳда аллакай тамом мешавад. хонаи заминӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Навобод. 10 сотиқ замин мебошад. фундаментҳои 4 хона бо веранд байна рехтагӣ, дарунашон бо сангу шабен пур кардагиай. гирди заминам фундаментҳои заборош 70 см баланд рехтагиай. айраи Қурғонтепа 100 метр дурай. ба райони Данғарара 7 сума раҳай маҳалла худаш таксӣ дорад. замин фақат қарор дорад ва ова хидат мекаши, ҳамсоя об доранд. нархаш бошад ҳамагӣ 45 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 1736 мебошанд, имо доранд. рақамҳои Россия ки охирашон 7083 WhatsApp ва рақамҳое ки охирашон 7952 номери дастишон мебошад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе, соҳилӣ, доми 2. дар бино лифт ҳаст. дӯстони азиз, хона дар 7 ошона ҷойгир мебошад. ду хонага бо масоҳати 69,6 метри квадратӣ, яъне қариб 70 метри квадратӣ мебошад. худи бино аз 13 ошона иборат аст. бинои новостройка, чӣ хеле ки қайд кардем. лифт дорад, лифташ 100% кор мекунад. хона бо барқ ва обам албатта ки таъмин мебошад. дар 7 ошона хона ҷойгир аст. нархи хона бошад $50,000, 546 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст, минтақаи беҳтарин. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Бостони 2, лекин ин номи навш мебошад. номи кӯҳнаш деҳаи Эски Гузар Насосо. ин номи кӯҳнаш мебошад.
4 хонаву 2 зал, яъне дар умум 6 дар хона ва 6 сотиқ замин дорад. Подвал, передгардкош ҳамаша ҷудо кардагӣ. Дар якум ошуна 2 зал аст, 7:15 ба 5:25. Хонаҳо 6 ба 3, дуюм этажам ҳамин хел. Плошади хона дар умум 99 метри квадрати мебошад. Времянка, штукатурка, якуму дуюм этаж бернош кардагӣ, электричество, сими медгузарондагӣ, ҳамом, ошхона, ҳоҷатхона, ҳезумхона ҳамаш ҳаст. об дар даруни хона, чоҳ буровардагӣ, документҳои хона 100%, забор гирдош ҳамаш маҳкам, нархаш бошад 360 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад. 6 сотиқ замин. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд дӯстони гиромӣ. Аз номи каналмон чун ҳар вақта муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навор мондем. Агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба ягон хел ускореният тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. Навастройка мебошад. хона дар шашум ошона ҷойгир аст. 64 метри квадратӣ. як хонагар аст, се хонага кардагем, шкафтур дорад, мегӯяд соҳиби хона. стройка рафтест, нархи хона бошад 260 000 сомонӣ. Боз муомилаам дорад. мактаб, садик, бозор, беморхона дар қарибии хона мебошад. худи бино аз 9 ошона иборат аст. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 3915 мебошанд. WhatsApp дорам. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар рӯ ба рӯи бозори Саховат қарор аст. 58 метри квадратӣ, як хонага, лекин духонагаам карда метавонед, чунки масоҳат калон аст. дар ҳаштум ошунаи бинои навастройка, лекин худи бино, дӯстони азиз, ҳоло тайёр нест. айни замон сохтмонаш рафтест. дар сеюм ошуна сохтмон қарор аст ва нархи хона бошад $29 000. срочно фурӯхта мешавад, чӯбаки пул дар кор, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳошон WhatsApp доранд. марҳамат, дӯстони азиз, 320 000 сомонӣ, $29,000. ва тамошобинони азиз, боз хотиррасо мекунем, ки бино тайёр нест. айни замон сохтмонаш дар сеюм ошона қарор дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар теппаи Самарқандӣ. 6 сотиқ замин, подвалаш рехтагӣ тайёра. дӯстони азиз, метавонед аз болои подвал боз ягон 3-4 хонаи дигар созен. дӯстони азиз, яъне бардореншон. 140 000 сомонӣ мебошад нархи ҳавлӣ. бо суҳбат мекунем. об ва барқ ҳаст. хонара сохт мегузаронад обсветша, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 9180 мебошанд. WhatsApp дорам. марҳамат, дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сарчашма. 9 сотиқ замин, хона коробка кардагиай, гирд ба гирд маҳкам аст. дарвоза шинондагиай, об ва барқ ҳаст, мегӯяд соҳиби хона. нархаш 300 000 сомонӣ. рақамошон WhatsApp дорад ва ҳавлӣ иборат аз 3 дар хона мебошад, яъне 9 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. 300 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дар колхози Россия қарор аст. маҳаллаи Якатут. 1,5 километр аз 46 микрорайон дур мебошад. 4 сотиқ замин, 4 дар хона, гирдаш маҳкам, об ва барқ ҳаст. нархаш бошад 450 000 сомонӣ. ва боз хотиррасо мекунем, ки таги хонаҳо подвал доранд. марҳамат, дӯстони азиз. маркази хизматрасонии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Камонгарон, шоҳроҳи Душанбе, Ваҳдат мебошад. маркази хизматрасонӣ аз 3 ошона иборат буда 9 ба 30 мебошад. 1 мини маркет, 2 ошхона, 3 дорухона, 4 мағозаи фурӯшии масъулияи сохтмонӣ,
$5 сакузанӣ дар подвал. Нархаш бошад $120,000 дӯстони азиз. Дар шаҳри Ваҳда ҷойгир аст, қариби турмаи нав. Нархаш бошад боз арзон ҳам мешавад ва алиш мешавад. Дӯстони азиз, метавонед вариантотона пешниҳод кунед. ҳуҷҷатош 100%, $120,000. рақамошон WhatsApp дорад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ки мо муроҷиат кунед. ва кадоме ки ҳамин видеоро то ҳамин момента тамошо кард, дар комментария рақами 1000 нависен ё ин ки ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва ба комментария шумо лайк мемонему. бениҳоят хурсанд мешавем. ва дӯстони азиз, боз огоҳтон карданием ки ҳамин ба наздикӣ иншоаллоҳ якчандта наворҳои алоҳида дар канал мепартоем. хонаҳои фурӯшӣ ҳатман даромада тамошо кунед. дӯстони азиз, насиб бошад иншоаллоҳ ягон 5-6 ҳафта навори алоҳида дар муддати то 2-3 рӯза мебарояд иншоаллоҳ. ҳатман дароен, дастгирӣ кунед, тамошо кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.